тавре қаблан хабар дода будем рӯзҳои 8 ва 9 феврал дар пойтахти Фаронса шаҳри Париж мусобиқаи бонуфуз дар риштаи ҷудо Париж Гранд Слам 2020 баргузор мешавад. Дар ин мусобиқаи байналмилалӣ Тоҷикистонро 5 варзишгар Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳи Устопирён ва Шакар Маҳмад Мирмамадов муаррифӣ мекунанд. ҳоло мо имкон дорем бо сармураббии мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Муҳаммад Мурод Абдурахмонов ки дар Олмон бо ҳайати мунтахаб қарор дорад дар тамос шавем. Салом Муҳаммад Мурод, лутфан мегуфтед ки омодагии варзишгарони кишвар ба мусобиқаи дар пеш истода чӣ гуна аст? салом алейкум. омодагии варзишгарони кишвар дастаи мунтахаб хеле хуб аст. мо баъд аз гран-при Тел-Авив машқҳои дастаҷамъиро файсал кардем. тӯли 6 рӯз дар онҷо. баъдан мо дар шаҳри Мюнхен-Гладбахи Олмон қарор дорем. омодагии худро ба Гранд-Слам Париж дида истодаем. дар мавриди вазъи саломатии Беҳрӯзи Хоҷазода ва ҷалби табиби олмонӣ чӣ гуфта метавонед? дар мавриди вазъи саломатии Хоҷазода Беҳрӯз суол кардед. Хоҷазода Беҳрӯз дар ҳолати хуб қарор дорад. мо бо духтурон ҳамаи чизое ки дар кор буд мо ҳамаро таъмин кардем. боварӣ дорем ки Беҳрӯз Хоҷазода як гӯшини хеле ҷолиб нишон медиҳад. ҷудочии тоҷик Саидҷалол Саидов ки дар мусобиқаи Гран-при Тел-Авив бинобар ҷароҳат доштанаш иштирок карда натавонист. ҳолати феълии ӯ ва дар мавриди идомаи иштирокаш дар мусобиқаҳои дар пешистодаро чӣ гуна шарҳ медиҳед? ҷудочии дигари тоҷик Саидов Саидҷалол ки пеш аз Гран-при Тел-Авив камтар ҷароҳат бардошта буд, иштирок карда натавонист ва дар ин мусобиқаи пешистода Гранд Слам Париж мебошад. дар ин ҳам иштирок карда наметавонад. мутаассифона ҳоло пурра барқарор нашудааст. тибқи нақша ӯ дар мусобиқати Гранд Слам Дусендорф омодагии худро мебинад, иштирок мекунад. ташаккури зиёд. мо ба ҷудочиёни тоҷик дар ин мусобиқот барору комёбӣ таманно дорем ва хотиррасон мешавем ки дар тамос бо мо буд сармураббии мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Муҳаммад Мурод Абдурахмонов ва барномаро идома медиҳем.